ҳоло дар дунё бештар аз 12 миллион кас шаҳрвандии ягон кишварро надорад. дар тоҷикистон ҳам шумори мардуме ки ғайриқонунӣ зиндагӣ доранд, ҳуҷҷатҳои замони шӯравӣ доранд ва ё шиносномаи моҳлаташ гузаштаи кадом кишвари собиқ шӯравиро дорад, кам нест. 65% онҳо занон буда, 38% онҳо ноболиғонанд. қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи авф вобаста ба қонунигардонии мақоми ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванде ки ба таври ғайриқонунӣ дар ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон қарор доранд, 18 декабри соли 2019 аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қабул гардид. ҳар шаҳрванди комилҳуқуқ баъди таваллуд соҳиби ҳуҷҷат мешавад, ҳам аз таваллудхона, ҳам аз шуъбаи сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ва бадтар аз шуъбаҳои шиносномадиҳӣ ва раводид. Аммо ҳолатҳое ҳастанд ки шахсон беҳуҷҷат зиндагӣ мекунанд ва ё ҳуҷҷатҳое доранд ки онҳо муҳлати истифодаашон гузаштааст. Мардуме ки дорои шиносномаи тоҷикӣ нестанд ё мардуме ки мақоми ҳуқуқии онҳо маълум нест, дар доираи ин қонуни авф санадҳои ҳуқуқии худро дуруст кунанд. Ва мо дар ин барнома дар бораи ҳамин раванд барои шумо хоҳем гуфт ва агар ҳамроҳи мо ҳастед хоҳед дид ки ин раванд аз чанд протседура иборат аст ва чӣ гуна шаҳрвандон махсусан аз минтақаҳои назди сарҳадии кишвари мо метавонанд ки дар доираи қонуни авф будубоши худро ё мақоми ҳуқуқии худро маълум кунанд ва соҳиби ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шахсият бошанд. мақсади қонуни мазкур ин ба қайдгирӣ ва бо ҳуҷҷатҳои тасдиқкунандаи шахсият таъмин намудани табақаи одамон мебошад ки баъди фош хӯрдани иттиҳоди ҷумҳуриҳои шӯравии социалистӣ, яъне 15 давлате ки дар итоати ин давлати шӯравӣ қарор дошт, ҳуҷҷатгузорӣ намудани табақаи шаҳрвандон мебошад ки дар зиндагии худ ба мушкилиҳои зиёд рӯбарӯ мешаванд. сабаби дигари ба амал омадани бешаҳрвандӣ ин норасоиҳо дар қонун, паст будани маълумоти ҳуқуқии шаҳрвандон ва бештар онҳо аз тарси ҷарима метарсиданд ки ҷаримаҳои калон карда мешавад ва бисёртар аз тарси он ки аз кишвар берун карда мешаванд. бо ҳамин сабаб бешаҳрвандӣ онҳо шаҳрвандии ҷумҳурии тоҷикистонро намегирифтанд. ин шахсон наметавонистанд будубоши худро дар ҷумҳурии тоҷикистон қонунӣ гардонанд. барои сабаби аввал асосияш ин аст ки онҳо дар ҷумҳурии тоҷикистон ғайриқонунӣ истиқомат мекарданд. онҳо ягон ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шахсият ё доштанд ҳуҷҷат, лекин муддати вай гузашта шуда буд. онҳо бераводид ва бебудубош ва беқайди ҷои истиқомат зиндагонӣ мекарданд ва баъзе онҳо тамоман ҳуҷҷатҳои онҳо беэътибор буд. баъзе онҳо ҳуҷҷатҳояшонро умуман гум кардаги буданд ва умуман беҳуҷҷат истиқомат мекарданд. бинобар сабаби ҳамин онҳо ҳатто аз огоҳӣ аз ҷаримаҳо бохабар бошанд ҳам онҳо будубоши худро қонунӣ карда наметавонистанд. бояд қайд намоем ки албатта зиёдтар табақаи одамоне ки ба қонуни мазкур фаро гирифта мешаванд дар ноҳияҳои назди сарҳадии ҷумҳурии тоҷикистон дида мешаванд, ба хотири оне ки муносибатҳои хешу табории онҳо бо давлатҳои ба мо ҳамсоя зиёд ба чашм мерасад. мо дар ҷамоати деҳоти эсанбои ноҳияи рӯдакӣ қарор дорем. деҳае ки шумо мебинед аллакай ҷумҳурии ӯзбекистон аст ва миёни он деҳа ва деҳае ки дар ҳудуди ҷамоати эсанбои ноҳияи рӯдакӣ қарор дорад фақат дарёи кофарниҳон мегузарад. рафтуомади мардум тӯли солҳо хеле зиёд буд ва мардуми зиёд инҷо ба келин шуда омаданд ва зиндагии худро идома доданд, соҳиби фарзанд шуданд, вале мушкили асосияшон ҳамоно ҳуҷҷат боқӣ мондааст. апаи ҳурмат аз қабули қонуни авф шод ва розӣ аст ва акнун дар тараддуди қабули меҳмонон аст. чандин сол аст ки ҳарчанд фарзанду келин дорад, вале ҳуҷҷати дурусти тасдиқкунандаи шахсият надорад. набудани ҳуҷҷати асосӣ боиси он шудааст ки ӯ ҷое кор намекунад. хавфи ҷарима шудану ҳатто аз қаламрави кишвар ронда шудан ҳамеша апаи ҳурмат ва занҳои дигари ҳам тақдири ӯро метарсонд. ӯ ва хонаводааш акнун осудаанд,
дар доираи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи авф вобаста ба қонунигардонии мақоми ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванде ки ба таври ғайриқонунӣ дар ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон қарор доранд, онҳо ба ҷамъоварии ҳуҷҷатҳои зарурӣ шурӯъ карданд ва хоҳиш доранд ки будубоши худро ки ба таври доимӣ аст қонунӣ бигардонанд. Surxondaryo viloyati Sariosiyo rayon совхоз Боботоқ участка мадан турмуштан ман дар вилояти Сурхандарё совхози Бобутоқ дар оилаи Элбошев Халил таваллуд шудам. соли 1992 бо амри тақдир ба ҷумҳурии Тоҷикистон келин шуда омадам. Он замон пул, яъне ҳамон кӯпрук буд, бо он рафту омад мекардем. соҳиби 4 фарзанд шудем. ба наздикӣ келин овардем. замони омаданам ба Тоҷикистон ҳамаи ҳуҷҷатҳоро доштам. то давраи ҷорӣ нашудани раводид бо он кӯпрук рафту омад мекардем. 20 сол боз ман зудгоҳам нарафтам. дар гирифтани шаҳодатномаи таваллуд барои фарзандонам азоб кашидем. дар бораи қабули қонунии аф аз намояндаҳои ташкилоти ҷамъиятии ҳуқуқ ва беҳбудӣ ва аз кормандони ҷамъият огаҳ шуда шод шудем. ҳоло дар пайи ҷамъ кардани ҳуҷҷатҳо ҳастем. умед дорем соҳиби шиносномаи шаҳрванди Тоҷикистон шавем. сипос ба ҳукумати кишвар ва мақомоти маҳаллию ташкилотҳои ёрирасон. баъди гирифтани шиносномаи ҷумҳурии Тоҷикистон мехоҳам ба ягон ҷо кор дароям. ҳатман ба аёдати хешу табор ба зодгоҳам меравам. ishlarga joylashishga, ish qilib Tojikistonga bir nafim tegishga ish qilib xohlayman. қонуни мазкур чунине ки қайд кардем аз рӯзи интишори расмӣ то санаи 25 декабри соли 2022 амал дорад ва шаҳрвандоне ки то имрӯз бо худ ҳуҷҷатҳои тасдиқкунандаи шахсият надоранд ё муҳлати эътибори онҳо ба охир расидааст ва инчунин нисбати фарзандони ноболиғи онҳо бо ҳам зиндагӣ мекунанд, метавонанд барои ба қайдгирӣ ва пешниҳод намудани ҳуҷҷатҳо ба хадамотҳои шиносномӣ ба қайдгирии шуъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ аз рӯи ҷойи зист муроҷиат намоянд. фарзандони волидайн ё яке аз волидайн ки дар кишвар ғайриқонунӣ истиқомат доранд, на ҳамеша ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шахсият гирифта метавонистанд, яъне шаҳодатномаи таваллуд ва шиноснома. агар аризадиҳанда кӯдакони аз 18 сола то 18 сола дошта бошад, дар аризаи ба қайдгирӣ мақомоти худро ҳуқуқӣ мегардонад. дар ҳамин ариза ҳамаи кӯдакони ноболиғи вай дарҷ карда мешаванд ва вобаста аз мақоми муқарраршуда беҳуқуқи падару модар вазъи ҳуқуқии кӯдакон низ муқаррар карда мешавад. деҳае ки мо қарор дорем гули бодом ном дорад ва ин ҷамоати эҳсанбои ноҳияи рӯдакӣ аст. деҳае ки аз он тарафи дарё мебинед ноҳияи узун вилояти Сурхандарёи ҷумҳурии Ӯзбекистон аст. ин деҳа ҳудуди 70 хоҷагӣ ва тахминан 450 аҳолӣ дорад. аксарияти онҳое ки инҷо ҷамъ шудаанд гурӯҳи мардуме ҳастанд ки баъди қабули қонуни мазкур дар тараддуди ҷамъ кардани ҳуҷҷатҳои худанд. бояд гуфт ки аҳолии маҳал аз қабули ин қонун бисёр хушҳол ҳастанд. намояндаҳои ташкилоти ҳуқуқ ва беҳбудӣ бо ҳузури раиси маҳал ва ҷамоат корҳои фаҳмондадиҳиро гузаронида истоданд. умедворкунанда ҳамин аст ки сокинони ин деҳа аз қабули қонун бисёр хушҳол буда изҳори сипос ба ҳукумати кишвар ва президенти ҷумҳурӣ мекунанд. акнун онҳо барои ғайриқонунӣ зистан ва беҳуҷҷат буданашон муҷозот намешаванд, зеро дар доираи ин қонун онҳо имконият ёфтанд ки аввал соҳиби гувоҳнома ва баъдан соҳиби шиносномаи шаҳрванди Тоҷикистон шаванд. ман 8 феврали соли 1999 ба ҷумҳурии Тоҷикистон келин шуда омадам. соҳиби 4 фарзанд ҳастам. соли 2002 ва 2003 охирон маротиба ба ҷумҳурии Ӯзбекистон рафта будам. бисёри мушкилиҳоро аз сар гузаронидам. мисол барои гирифтани шаҳодатномаи таваллуди фарзандон борҳо муроҷиат мекардам. 2 фарзанди калониям ҳоло соҳиби шиносномаанд ва хурдиҳо шаҳодатномаи таваллуд доранд. муҳлати амали шиносномаи худам гузаштааст. умед дорам шиносномаи ҷумҳурии Тоҷикистон гирам ва ҳатман ба аёдати волидон хешу табор ба зодгоҳ равам. ташкилотҳои ҷамъиятии мо, яъне ҳуқуқ ва беҳбудӣ, ки дар минтақаҳои тобеи республика ва шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд фаъолият мекунад,
ва ташкилоти ҷамъиятии чашмак ки дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи хатлон фаъолият мекунанд барои кӯмак дар ҳамин татбиқи қонуни авф ҷалб карда мешаванд. бияндаи азиз, нафаре ки ҳамсӯҳбати мо ҳастанд, паҳлӯи мо ҳастанд, апай қурбоной ном доранд ва соли 2006 ба ин минтақа омаданд. ҳаминтавр ин 2006 2006 10 декабр аз кадом деҳа? райони Узун, ноҳияи Узун, деҳаи Оғмачит. Оғмачит. Инҷо оиладор шудед? 2006 оиладор шудам ба писари тағом. Писари тағотон. соҳиби чанд фарзанд ҳастед шумо? соҳиби 3 фарзандем, митриска дора ё шаҳрнома дора, Я ташни. ташна дорад. ин шиносномаи худатон аст? ира ма дуюм бора алиш кардам, барои ЗАГС документ кардам, бар я бор 6 маҳа, я бор 3 маҳа виза кардам, нашид. хулоса ҳоли шумо аз қабули ҳамин қонун аз куҷо дарак ёфтед ки ҳамин гуна қонун қабул шудааст ва авф мешаванд, барои шумо ҳуҷҷат мекунанд? шумоён худтон дар раиси маҳаллаи Шурманқа аз раиси маҳалла фаҳмидед. ва ҳоли шумо шаҳрванди куҷо мехоҳед ки ҳуҷҷатона бигиред? Узбекистон ё Тоҷикистон? не Тоҷикистон, ака фарзандом дар ҳамиҷа, оилам дар ҳамиҷа зиндагӣ мекунанд. ва шумо ҳозир ягон ҷо кор мекунед? не хонаши. набудани ҳамин ҳуҷҷатҳо ягон хеле мушкил барои шумо овард? Масалан ягон хеле проблема мешуд? Чӣ проблема буд? Проблема барои хони падару модарам рафтан охӯ. чанд сол аст нарафтед шумо? 2012 8 сол аст ки нарафтед. онҳо меоянд гоҳе да. гоҳе меоянд. ҳоле ака модарам чи хеле бемора. пазмоншон шудед. ва ҳоли чӣ ҳуҷҷатҳоро шумо ҷамъоварӣ кардед аз ин Маълумотнома. шаҳодатномаи таваллуд? маълумотномаро аз ҷамоат гирифтед? не ира райони Узун рой када, қишлоқи деҳоти Оғмачи рой аз кардам. он ҷо барои шумо фиристоданд. 2006 ин шаҳодатномаи таваллуди фарзандони шумо аст? идукташ. хуб ва боз дар ана ин паспорти ки чаварам дача паспортто спортга митриски чавардем сера копия кардам. ин шиноснома ва ина тарҷумаи ҳолатона пурра. хуб дар доираи ин лоиҳа ҳар кас бояд тарҷумаи ҳоли худро пурра аз замони таваллуд то ҳамин лаҳза бояд қайд кунад ва бинависад. шумо бисёр хурсанд ҳастед аз ин чиз? бачи бисёр хурсанд ҳастед. ва тасаввур кунед ки шумо шиносномаи шаҳрванди Тоҷикистонам мегиред. аввалин коре ки мекунед чи аст? аввал ЗАГС аввал надорем. ва баъд мо омадем қонун мака чӣ шида сахт шида маҳкам шид. як моҳ паси ма омадан маҳкам шид. ман 2006 омадам, 2007 маҳкам шид. ёдовар шудан ба маврид аст ки яке аз ниҳодҳои асосии дар амал татбиқкунандаи қонуни мазкур ин вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. нуқтаи муҳими қонуни авф ҳамин аст ки он нисбат ба шаҳрвандоне ки дар муассисаҳои ислоҳӣ адои ҷазо менамоянд ё барои онҳое ки парвандаҳои ҷиноияшон дар баррасӣ қарор дорад татбиқ карда намешавад. ман 9 соле ки ёри бародарро надидем. модарам аз дунё рафт 3 сол надида будем. 5 бача дорад, духтар паспорт дорад, матриска дорад, фақат худ бабур. раҳмат ба ҳамин ҳарду давлат ки моро барои ҳуҷҷат пайро кардад. мақсади қонуни мазкур асосҳои ҳуқуқӣ ва ташкилӣ аз ҷониби давлат гузарондани иқдоми якдафъаина оид ба авфро вобаста ба қонунигардонии мақоми ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванди давлатҳои собиқ иттиҳоди ҷумҳуриявои шӯравии социалистӣ ки ба таври ғайриқонунӣ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд муқаррар менамояд. дар татбиқи лоиҳа ҳукуматҳои ноҳияҳо, ҷамоатҳо нозироти андоз, хадамоти шиносномавӣ ба қайдгирӣ, бахши сахш яъне бахши сахш ҳам ҳамкорӣ бояд мекунад. пешниҳод намудани ҳуҷҷатҳо ба қайдгирӣ ва гирифтани маълумотнома ройгон аст. аризадиҳанда фақат баъди гузаштани ин зинаҳо баъзе пардохтҳои хизматрасонӣ ва боҷи давлатиро бояд пардохт кунад. ташкилоти ҷамъиятии ҳуқуқ ва беҳбудӣ дар ноҳияҳои тобеи кишвар ва вилояти Суғд, ташкилоти ҷамъиятии Чашма дар вилояти Хатлон имконият доранд бо дастгирӣ ва кӯмаки молиявии комиссари олии корбогурезагони Созмони Милали Муттаҳид ба шахсони осебпазир як қисми пардохтҳоро барои гирифтани гувоҳномаи иқомат, аниқтараш маблағи боҷи давлатиро пардохт намоянд.
ҳангоми баррасии дархостҳо дар ҳолати аз ҷониби шаҳрвандон пешниҳод накардани ягон намуди ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шахсият аз тарафи мақомоти корҳои дохилӣ ба тариқи вазорати корҳои хориҷӣ ба ҷои таваллуди ҳамон шаҳрванд ё ин ки ҷои истиқомати хешу табори наздик ё волидайни ӯ дархост равон карда мешавад, ҳуҷҷатҳои тасдиқкунандаи шахсияти онҳо дар он дархост талаб карда мешаванд. қаҳрамонҳои барномаи мо акнун соҳиби анамин гуна намунаи маълумотнома шуданд ва ин имкон медиҳад ки қадами дигарро барои гирифтани шиноснома бигзоранд. Қадами дигар ин рафтан ба шуъбаҳои шиносномадиҳӣ аст. қонуни мазкур якдафъайна буда муҳлати 3 солро дар бар мегирад ва аз фурсати муносиб истифода бурда бояд ҳамин табақаи шаҳрвандон бо ҳуҷҷатҳои тасдиқкунандаи шахсият ҳуҷҷатгузорӣ карда шаванд. ин шахсон бояд натарсанд, онҳоро ҷарима карда намешавад, аз ҳудуди тоҷикистон берун карда намешаванд. Бинобар ҳамин сабаб қонуни авф қабул карда шудааст ки будубоши ғайриқонунии онҳо авф карда мешавад. тибқи талаботи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи авф вобаста ба қонунигардонии мақоми ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванде ки ба таври ғайриқонунӣ дар ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон қарор доранд, шахсони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванд агар ҳуҷҷатҳои худро гум карда бошанд, ин бояд дар аризаи онҳо дарҷ шавад ва ё аз ҷои таваллуд ҳуҷҷати тасдиқкунандаи ин ҳолатро бо муҳр дошта бошанд. агар онҳо ҳуҷҷатҳои зеринро дар шакли асл ё нусха дошта бошанд, метавонанд пешниҳод кунанд. шиносномаи тасдиқкунандаи шахсият, шиносномаи шаҳрванди СССР, иҷозатномаи зист, шиносномаи шаҳрванди кишвари хориҷӣ, маълумотнома дар бораи маҳрум шудан аз шаҳрвандӣ ё гирифта шудани шиноснома, тарҷумаи ҳол дар шакли пурра, шаҳодатномаи ақди никоҳ, шаҳодатномаи таваллуди фарзандон агар бошад, шиносномаи ҳамсар агар бошад, маълумот аз ҷои истиқомат, шумораи аъзоёни оила ва бо ишора ба масоҳате ки дар он зиндагӣ мекунанд, 6 дона сурати андозаи 3.5 ба 4.5. ҳуҷҷатҳо аз шахсоне ки то санаи 31 декабри соли 2016 ба ҷумҳурии тоҷикистон ворид гаштанд ва таҳти амали қонуни мазкур фаро гирифта мешаванд, қабул хоҳанд шуд. муҳлати баррасии дархостҳо аз рӯзи супоридани ариза оиди ба қайдгирии мақоми қонунигардонии мақоми ҳуқуқии шаҳрвандон то 6 моҳро дар бар мегирад ки дар ин муддат бояд ҷавоб гардонда шавад ба шахс. шаҳрвандон метавонанд барои дастрасӣ намудан аз қонуни мазкур аз маркази миллии қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон ва сомонаи хадамоти шиносномӣ ба қайдгирии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дастрас намоянд. баъд аз қабули қонуни мазкур дарҳол аз ҷониби сардори хадамоти шиносномавию ба қайдгирии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон полковники милитсия Халилзода Ҳусейн аз ҳисоби сардорони шуъбаҳои дастгоҳи марказии хадамот ва мутахассисони таҷрибадор ситоди хадамот оид ба дар амал татбиқ намудани қонуни мазкур таъсис дода шуд. ҳар ҳафта як маротиба ситоди мазкур ҷамъ шуда оид ба корҳои ба сомон расида ҳисобот пешниҳод мекунад ва нақшаҳои кории ояндаро баррасӣ месозад. низомномаи қонуни мазкур омода ва ба имзо расонида шуд. инчунин дар ҳар як нуқтаи хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шуъбаҳои вазорати корҳои дохилии шаҳру ноҳияҳои кишвар, бунгоҳҳои тиббӣ, ҷамоатҳо ва ҷойҳои ҷамъиятӣ, гӯшаҳои иттилоотӣ, эълонҳо ва номгӯи ҳуҷҷатҳо, телефонҳо барои тамос, паҳн ва овезон карда шуданд. шаҳрвандон метавонанд ба пуррагӣ аз ин гӯшаҳои иттилоотӣ ва эълонҳо истифода намоянд. баъди анҷоми раванди қонунигардонӣ ва муайян кардани статуси ҳуқуқӣ ба аризадиҳанда ё иҷозати муваққатии зист барои шахсони бешаҳрвандӣ ва ё иҷозати зист барои шахсони хориҷӣ дода мешавад ки тибқи он ӯ метавонад қонунӣ дар ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон зиндагӣ кунад ва аз ҳуқуқҳои худ истифода намояд. қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи авф вобаста ба қонунигардонии мақоми ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсоне ки
бешаҳрванд буданд ва ғайриқонунӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон зиндагӣ мекарданд, як иқдоми бисёр нек ва наҷибонаи пешвои миллат буд, ки барои садҳо нафар имкони хуби соҳиби шиноснома шудан ва қонунӣ гардонидани мақоми онҳоро фароҳам меорад. Ва мо умедвор ҳастем, ки аз ин барнома шумо дар бораи раванди қонунигардонии мақоми ҳуқуқи шахсони бешаҳрвандӣ ё шахсоне ки ғайриқонунӣ дар кишвари мо зиндагӣ мекарданд огоҳ шудед.